ҳанӯз ман менолам. Набудани ту бароям дард будааст. Зиндагиям ба мисли гур танг шудааст. мехоҳам фаромӯшат кунам намеша. ту аз ман дур, ман аз ту дур намеша. акси ту дар даст орам пеши назар. аз дубора омаданат кунам ҳазар. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам. набудана дар даст накарди даркам. набудана дардай гирияи мардай бай риштаи кандаи мора наметона заргар кына пайванд мо дур шидам ай ҳамкош вақти имзо монида мешикаст қалам намемондум имзо кардам баттари хато ки тира да ҳаётум да зиндагӣ додум роҳ одами пас был ҳава зиндагӣ вайрон кун зиндагӣ қабл набудай ту будай зиндагӣ ҷазир кун. дар зиндагӣ интихоби хато кардам. бар ту дил додаму иштибоҳ кардам. надонистам ки ту ҳасти булҳавас. фаромӯшам мекунӣ дар як нафас. мегуфти бе ту ман ҳеҷ ҷо намерам. ғайри ту ман ёри касе намешам. шикастаи ту вале аҳду паймон. дар зиндагӣ рӯзе шави пушаймон. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам. набудана дар даст накарди даркам. вақте диди дависта дар кору дасту чор рӯзе ба бадбахтӣ тира мешаи дучор бадама мешаи зор у вақт несту мағаждиёи ишқи тира ай дилам бехтума хиёнати кадайт намеша бахшида биё чизо табар мондам шон гӯшти дар гарчанде набудани ту барои ма дарда зебити як дили сухна яксади як дили зар. зор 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 мегарди ба ишқам. туро дигар дар ин олам набахшам.